шиддати рақобат барои дастрасӣ ба захираҳои об дар шароити афзоиши камбуди об метавонад ҳатто дар дохили як кишвар паёмадҳои манфиро ба бор орад. раиси ҷумҳури тоҷикистон гуфт ки ба сабаби бориши ками борон кишварҳои минтақаи Осиёи Марказӣ дучори камобӣ шуданд. Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 20 июн дар нишасти байналмилалии бахшида ба об дар Душанбе гуфт, ҳаҷми оби дарёҳо аз меъёрҳои миёнаи солона паст буда, дар мавсими обёрӣ ҳамагӣ дар ҳаҷми 60-70 дарсад пешгӯӣ мешавад. минтақаи Осиёи Марказӣ мисоли возеҳи ҳамкории созанда дар соҳаи об мебошад ки дар он нобаробарии ташаккулёбии захираҳои об ҷой дорад. чунин вазъ дар баробари талаботи фарқкунандаи кишварҳои минтақа ба истифодаи захираҳои об аз лиҳози соҳавӣ ва мавсимӣ чанде пеш чун омили баҳсу мунозираҳо ва ихтилофоти эҳтимолӣ арзёбӣ мегардид. вале тавре ки замон ва амалият нишон медиҳад, мо тавонистем дар ҳалли мушкилоти мавҷуда ба пешрафти назаррас ноил шавем. Эмомалӣ Раҳмон гуфт, таи 60 соли ахир ҳарорати ҳаво дар Тоҷикистон ба ҳисоби миёнаи солона ба андозаи 1 дараҷа аз рӯи селсия боло рафтааст. Дар ҳамоиш садо дод ки тағйироти иқлим дастрасии мардумро ба оби ошомиданӣ мушкилтар мекунад. тағйироти глобалии иқлим ба ҳаҷми захираҳои оби нӯшокии тоза ва сифати он таъсири манфӣ расонида кишварҳо ва минтақаҳои мухталифи оламро ба вазъи ташвишовари экологӣ дучор месозад. имрӯз дар олам зиёда аз 2 миллиард нафар аз норасоии об танқисӣ мекашанд. тибқи пешгӯии коршиносон соли 2050 ин нишондиҳанда метавонад то 5 миллиард нафар, яъне тақрибан ба нисфи аҳолии сайёра баробар гардад. Тоҷикистон дар Осиёи Марказӣ яке аз гӯшаҳои гарму хушки кураи Замин ҷойгир аст ки талаботи даҳҳо миллион аҳолии он ба як сарвати муҳими табиӣ, яъне об, сол ба сол меафзояд. Тақрибан 60% оби ин минтақа аз Тоҷикистон сарчашма мегирад ва об як сарвати асосии кишвар ба ҳисоб меравад. солона дар кишвар 13 миллиард метри мукааб об сарф мешавад ва бино ба гузоришҳо бештар аз 1 миллиард метри мукааби об талаф меёбад. дар ин ҳамоиш намояндагони баландмақоми 110 кишвари ҷаҳон аз ҷумла раҳбарони Покистон ва Туркменистон, раиси иҷроия дар ҳукумати ваҳдати миллии Афғонистон иштирок карданд. Шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озодӣ, Душанбе.